ё ки падаре ки дар инҷа растша мондагиён ё ки падар номаш Аминае. ин маълум нест тоҷикай, узбекай, қирғизай, чӣ миллат будани ин маълум нест, лекин дар доми фиреби худаш афтондагиай мардуми Тоҷикистони азизи худ. Қабули моҳи шарифи Рамазон сар шуд. Кадом нафаре ки сафар карданем ба хонаи Аллоҳ, ин имиҷа дар рақамҳои телефони ширкати ҳаҷ центр мебояд, занг мезанен, ҳамин акаҳодас муроҷиат мекунем. Рақамҳо дар рӯи экран мебуро, маълумоти пурраро метавонен ҳамин ака худаш пурсон шавед ва аз номи шабакаи Исмоили Тоҷик гап занед. туҳфаҳои бениҳоят хуб шуморо интизор аст. Кадоме ки лайк монда буден, лайкотон абрат нагирен, бо дар ин видео лайк монен, у лайкотон нагирен дар инҷа бин. Хоҳарои бародари азиз, шумо чӣ қадр зудбоварен? Шумо чӣ қадр зудбоварен? ҳамин киҷо я машини пайдо меша, якон кира фирев мекунад, тоҷики худмона. Киҷо да я оқи падарай мебиёд, тоҷикоро фирев мекунад. ин қадар зудбовар нашавен охи. ё ки падар ба гуфти худаш инвеститсия мекардай, инвестор будай, дар ака типа пул мепартофтиш, агар барои мисол агар 1000 сум мепартофтиш, дар байни 5-6 саат 1000 сум та 8000 мекардай, мегардондай, медодай ба гуфти худаш, ба гуфти рекламош. зиёде аз бародаро дар ин одам пул партидаган, ба ҳамин 4 спуска шида рафтаган. ин иҷа даоз як чек мемонам тона, барои мисол ҳайрон нашавӣ, 10,000 сомон нест, ин 100,000 сомон ай. Диден бо пеш биёрша бинанша 100,000 сомон. Ки партистага як занаки шавҳардори тоҷик, ай шавҳараш ба ҷоӣ. Худованд ин михе мезанатона. Ай шавҳаратон ба ҷоӣ, киҷо мехезен пула да я оқи падар мегирен мепартоед. У 100,000 намети да даст шавҳар дора ва 4 та буқача гира биёра дар хона банда бони куна, буқа мешидан мебурд мефурӯхшонад. Камерагири мана дар гапои ман яки ҷо шарак баба пад Москва граница гузаштани рақамҳои телефони акай Муҳаммад Раҳим дар рӯи экран мебуро. Занг занен инсони бовария ба дили пур ай Москва ва пад Москва мегиранд, мебаранд граница, ба дили пур мегзаронанд, то бо мебиёранд дар ҳамин Москва мефуронанд. ин рақамҳои телефон мешавад. ё ки 100,000 мерафти дар кормон ай дар бозори Саховат ай ягон ҷоя точка мегирифти, ба ҳазир савдо мекарди, инвеститсияро барои худат мекардӣ, ай шавҳарат ба ҷои гузаронди 100,000 дари як одамеро ки намедонӣ, намешиносӣ, дар интернет ду бор видеоша тамошо кардӣ, буроварди 100,000 додиша. ҳе мардум, зудбовар нашавен, эҳтиёт кунен, дар ки ҷое ки ҳамин одама мебинен, дар рӯш як ох туфи калон кунену, телеграмаш ки ай пештон буромад гирен, телеграмаша чор мекунен. ин одамо психолог шудаган, бовар кун, 2-3 бор видеошона думбадум тамошо кун, дар фиреви ҳамино меғалтӣ. ба ҳамин хотир тамошош накунен, лучи тамошош накунен. як кас мега қазоқа, як кас мега қирғиза, як кас мега узбека, ҳеҷ манам нафаҳмидам ин аги ҷой. хулоса як ҳеҷ накардагиша як 20 одам шуда ай рӯи ҳамин шикоят кардисай манда. ай рӯи дин ва исхонои чӣ гап мезада барои мо? ин лекин бародаро бениҳоят аз дин зиёд истифода мебара. ҳамин сурои Қуръону оятои Қуръона гав мезанам, ҳамин астағфируллоҳ алҳамдулилла мехе. ай дин суистифодаи сахт мекуна то ҳамон вақте ки дар доми фиребиш афтиден, дар доми фиребиш ки афтиден 4 спискатон мекуна. баъд як навори як хушхабари дигара хостум гап занам. додареро ки видео карда будем, гуфта будем ки аз моҳи ноябри соли 2022 ҳамроҳи хонагиҳошон гап задагӣ нест. баъди ҳамое ки хонагиҳошон ағзида шуда метиянша, баъди ҳамо гум меша. алҳамдулиллоҳ пайдо шуд, соқ саломат будай. 2 сол шуд алҳамдулиллоҳ ман ҳамроҳи ҳамин бародар кор кардем, то ҳозир ягон хатогӣ шанидам, то ҳозир ягон ашибка шанидам. шумо дам тавсия метем, агар кадоме тиҷорат сар кардани ё ин ки дорен тиҷорат вале аз ягон ҷои дига мисол ба нархи қиматтар ки мехарем, шумо метавонед занг занен ҳамин ширкати Замзам умрада нарх навоша интересоват кунем ва ҳамроҳш ҳамкорӣ кунем. Алло нигаҳбон. Суроваи мо шаҳри Москва, проспект Мира, кӯчаи Щеткина Сивья. Телефонҳо барои тамос +7 915 442 16 73.